айни ҳол муҳоҷирон аз даромади ҳармоҳаи худшон аз 5000 рубл то 9000 рубла ҳози ягон гап нест, документом 100%. Салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. дар мавзӯи боло рафтани нархи патент дар Федератсияи Русия суҳбат мекунем. дар видео лайк мондана фаромӯш накунед. аввалан ба тамошобинони канали худам хотиррасон мекунам ки агар шумо бихоҳед ки соҳиби 70 дона падаркаҳои аҷоиб бишен, комментарияи видеоро бинен, номери WhatsApp закрепит кардагие, дар телефон сохранит кунед ва дар WhatsAppш салом бинависонед. як дастгирии бародарвор аз тарафи шумо шава бениҳоят хирсанд мешавем. мавзӯи асосии имрӯзаро шурӯъ мекунем. вакилони дума пешниҳод доранд аз муҳоҷирон андози бештар ситонида шавад. гурӯҳе аз вакилони думаи давлатии Русия пешниҳод доранд ки аз муҳоҷирон андози бештар ситонида шавад ва нархи патент боло бурда шавад. яъне ки як гурӯҳ кормандони думаи давлатии Федератсияи Русия ин гуна пешниҳодро карданд, вале айни ҳол мавриди баррасӣ қарор дорад. пешниҳод қабул мешавад ё ин ки не, ҳозирашда маълум нестай. вакилон аз фраксияи либерал-демократ тарҳи қонунеро омода карданд ки бар асоси он муҳоҷирон вазифадор мешаванд 30% даромади худро ба бюҷети Русия супоранд. феълан хориҷиёне ки дар Русия бар асоси патент кор мекунанд 13% даромадашонро ҳамчун андоз пардохт мекунанд. яъне ки даромад аз андоз барои ситонидани маблағ налог бигем. агар вакилони думаи давлатии Русия тарҳи як қонунеро омода карданд ки айни ҳол муҳоҷирон аз даромади ҳармоҳаи худшон 13% андоз меспоранд ва ин вакилон пешниҳод намуданд ки ҳамин 13% ба 30% боло бурда шавад. вакили думаи давлатӣ ва аз муаллифон тарҳ гуфтааст, аз 3-1 муҳоҷир 2 нафари онҳо бо патент кор мекунанд ва ҳамаи маблағи кор кардаашонро ба оилаҳои худ ба хориҷ мефиристанд. ҳоло он ки ба гуфтаи ин вакил хориҷиён бояд сармояи бештари худро дар Русия гузаронанд. ин маблағ ба гуфтаи онҳо барои рушди минтақаҳои Русия харҷ карда мешавад. ва гуфта мешавад ки дар соли 2024 маблағи ҳармоҳаи патент дар Федератсияи Русия аз 5000 рубл то 9000 рубла дар бар мегирад. яъне чандин шаҳрҳоро дар назар дорем мо, ҳамин қадар маблағ мебошад. ҳоло он ки ҳамин қадар маблағ супориданам барои шаҳрвандони хориҷӣ дар Федератсияи Русия ин як маблағи бениҳоят калон мебошад ва дар назар мерасад ки ҳама сола нархи патент дар Федератсияи Русия боз ҳам болотар рафта истодааст. хоб тамошобинони азиз ва гиромии қадр, акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва камтар ба саволот ҷавоб мегардонем. бо диққат тамошо кунед ва огаҳ бошед. ҳамидов нависонда. ҳазор аҳмад акаи Сорбон, нисбати обуначиётон бетараф нестед. аллоҳ розӣ бошад аз шумо бародар. зинда ва сарбаланд бошем бародарони азиз. мо ҳамарӯза кӯшиш мекунем ки ҳар як информатсияи наве ки нашр мешава, чӣ ба муҳоҷирон тааллуқ дорад ё чӣ ба шаҳрвандои Тоҷикистон тааллуқ дорад, умуман ба мардуми тоҷике ки дар куҷое қарор доранд ба ҳамиё тааллуқ ки дошта бошад, мо пешкаш мегардонем ва шумо ин чиза дуруст қабул кунед. танҳо аз тарафи хитон як дастгирии хуб кунед, мо аз ин ҳами қадараш миннатдор мешем. як каси дигар нависондае ки 54000 сомон метӣ, хизмат тамоман намерай ё ягон муддат хизмат мекунӣ. раҳмат. вақте ки шумо хизмати алтернативӣ карданӣ мешавед ва бо пардохт кардани 54000 сомонӣ шумо як моҳ дарсҳои ҳарбӣ рафта дар част мехонед. яъне ки хизмати алтернативӣ мекардагиҳо алоҳида част ҳастай барошон. дар ҳамуҷа мерен як моҳ дарс мехонед ва баъдан ваини билета дастрас мекунед. гулбидин нависонда. салом акаи Сорбон, ҳамин падаркаҳот чиян, ҳамиёра камтар мефаҳмондӣ. падаркаҳо маблағҳои пулӣ бениҳоят хубанд ва касе ки шумо мехоҳед мисол соҳиби ҳамин гуна падаркаҳо бошен, дар комментария номери WhatsApp ҳастай, ҳамуро назар кунед, дар WhatsApp обязательно бинависонед. умед нависонда. Тоҷикистон брай ака ҳози ягон гап нест, документом 100%.
агар ҳуҷҷатҳои шумо 100% бошад, мисол вақте ки шумо меоед ягон намуд қонуншиканӣ надорен, ягон намуд проблема надорен, бо ISN рафтанда плюси хитона ҳамин ҳуҷҷатҳотон дуруст буданаш ба манфиати шумо ки бе проблема бо рафтанда мегзарен мерен. Як кас нависондаи салом ака, ҳамин паспорта дар учет намонид чӣ мешавад? Паспорти российскиро дар назар дошта бошен, агар ҳозир тибқи тағйиротҳо ҳар нафаре ки дар военни учет намемонад, паспортша аннулировать мекунад. Як каси дигар нависонда ассалому алайкум ака, ҳозир мо 2 рӯз шид дар Домодедов аэропорт қарор дорем. Барои телефон протокол карда оварда маҳкам кардагиам. Депорт меган, ҳоли чӣ мешида бошад? Давомаш 2 рӯз шид овардагиомона файрод намекунанд. Телефон причина шида метавонад. Вақте ки шумо мерен дар аэропорт ҳозир мешен, мисол бигӯем ки телефон надорум ё ки телефонтона зброс кардагӣ бошен, ҳамин причина шида метавонад ва шуморо метавонад ки обратно запрет на въезд кунад, яъне депортатсия карда равонтон мекунад. Як кас нависондаи салом акаи Сорбон, ҳозир айни даъваткунӣ ба хизмат кай сар мешавад? Солҳои чанд даъват мешаванд? Аз 1 октябр сар мешавад призови тирамоҳӣ. Нафароне ки 18 сола шидаиянд ба хизмат даъват мешаванд то синни 27 солагира. Як кас нависондаи салом, ман зан ҳастам, бо кӯдаки майда меравам, мегзарам ё не? Ҷавоб тиҳен илтимос. Бисёри нафарҳое ки зан ҳастанд ё ки бо фарзандои хурдсолшон мераванд, мақсад вероятности бе ягон тафтиш гузаштан бисёртар аст. Умуман дар ҳамун таможни контрол печат мегзананд ва мумкин як-ду саволи иловагӣ битиянам бигзарен. Як кас нависондаи салом акаи Сорбон, загранпаспорта гум кардем, аз куҷо метавонем вастанавидш кунем? Вақте ки шумо загранпаспорти худтона гум мекунед, дар дигар давлат қарор ки дорен, ба коркунои консулгарии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамун кишвар ё ки ба сафоратхонаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамун шаҳр рафта муроҷиат мекунед ва ин мушкилии шумо ҳал карда мешавад. Тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.